як мактабда мехондем, бисёр гапи як муаллимаро рӯшан кардем. Баъд муаллима гуфт ки мо ҳама тавалмусулмонем. Баъд пурсидем ки чӣ ба тавалмусулмонем? Гуфт ки бисёр арабо омадан қати дигар миллатҳо ҷанг кардан, 10 сол дар ислома ҷорӣ кардан. қати тоҷико 100 сол ҷанг кардан, баъд тоҷико мисол ислома қабул кардан. Ҳамин ҷавоб медодӣ. дар бораи табар мусулмон як навори кӯтоҳак дорем ва агар табар мусулмон бошанд, имрӯз озодӣ ҳаст. имрӯз озодӣ ҳаст. Яъне ҳеҷ кас дар болои шумо табар нагузоштааст ки тибқи ислом амал кун. баръакс мусулмонҳои мо бубинед дар замони шӯравӣ ҳам ва айни ҳол ҳам бо вуҷуди фишор болои диндорию динашон мустаҳкам риоя. барои динашон шуда ҳиҷрат карданд. барои динашон шуда ба як кишваре рафтанд ки озодтар тибқи дини мо амал кунем. баръакс агар табар мусулмон мешуд, шукрона мекард ки табар аз болои мо бардошта шуд, имрӯз мо озод шудем, гуфта дина тарк мекарданд. он муисафедҳое ки масалан аз замони шӯравӣ нақл мекарданд, мегӯм падари мо рӯзи иди қурбон гӯё ба кор мерафтанд. саҳар рӯзи иди қурбон рӯзи корӣ буд. аз берун дарҳоро қулф мекарданд. як фарзандашон рафта қассоба гиром меомадааст, аз дари қафо аз боли девол қассоба медаровардиянд, гӯсфанда рӯзи иди қурбон қурбонӣ мекардиянд, гӯё ки ҳеҷ ҷо ҳеҷ гап нест. ҳар сол қурбониро дар замони шӯравӣ тарк намекардиянд. яъне табар мусулмон магар ҳамин хел кор мекунад. алҳамдулилло табар аз сари мо бардошта шуд. мегӯду ислома як чиз мекунад. ин мардуми мо табар мусулмон нестанд. ман бисёр санҷидам бародарои азиз, дар ҳамин дохили яъне ки собиқ шӯравӣ дар байни 15 ҷумҳурӣ воқеан тоҷикистон шояд агар дуюмин набошад якумин диндортарин халқ аст. бубинед дар замоне ки он тоҷикҳо дар нафақат дар тоҷикистон аст, дар ҳамсоя кишварҳо ҳам тоҷикҳо ҳаст. яъне ин мардум мардуми табар мусулмон нест, ин мардуми диндор аст. ба наздикии устод адҳам як наворе доранд оиди таърихи чигуна исломро тоҷикҳо қабул карданд. ана онҷо тамошо кунед. ин гапҳо гапҳои дурӯғ аст, гапҳои исломситезон аст ки мо табар мусулмон бошӣ. барои чӣ худата мусулмон мегирӣ? буро ман кофир гӯ. ҳеҷ ки туи даста нақабидаст. ла икраҳа фиддин фаман шаъ фалюъмин ва ман шаъ фалякфур. касе хоҳад имон биёра, касе хоҳад кофир шавад. аллоҳ таоло мегӯяд ки иъмалу ма шиътум. кадом коро хоҳед кардан гиред. марҳамат. ва ман арода ан ятаҷарраба фалятаҷарраб. касе ки гуноҳ агар хоҳад ки таҷриба кунад, душманӣ ба аллоҳ агар хоҳад ки таҷриба кунад, таҷриба кунад. натиҷаша мебинад. яъне дини муқаддаси ислом маҷбур намекунад. хоҳӣ мусалмон шав, хоҳӣ кофир шав. марҳамат. ин гапҳо дурӯғ аст, гапҳои сафсат аст. агар ту табар мусулмон бошӣ, буро бурав. барои чӣ худата масалан мунофиқ бар ин ман мусулмон, мо мусулмон мегӯю, тибқи шариат амал намекунӣ. ё ман мусалмон гӯй тибқи шариат амал кун, ё гӯ ки ман мусалмон нестам гӯ. тамом, ҳеҷ кас туи ҳеҷ кор намекунад. ин домло фикр конам ки ҳамон нафарҳое ки табар мусалмон мегӯянд, аксарият зиёди онҳо, аксарияти онҳо ҳатто намедонанд ки чӣ маънӣ дорад худашон ҳамин табар мусалмон. барои ҳамин шояд манзураш ҳатто дигар чиз бошад. он чизе ки шумо алҳамдулиллаҳ худи ҳозир як рӯшании хубе андохтед ба ин масъала. аммо он баъзе нафарон хеле дур ҳастанд ва муаллим ҳам бошанд, то ба ин дараҷа илмашон нест ки масалан табар мусалмонро аз мусалмон фарқ кунад ва чӣ маънӣ дорад.